новбаста аз чораҳои андешидашуда дар давраи 6 моҳи сипаригардида аз тарафи роҳбарият ва ҳайати шахсии шӯъбаи бодрасии давлатии автомобили вилоят ва зершӯъбаҳои он дар шаҳру ноҳияҳо 362 ҳолати идораи воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ ошкор карда шуда. Нисбати 241 нафари онҳо ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабона татбиқ карда шуда. аз 81 нафари онҳо бошад ҷарима ба маблағи 300 нишондиҳанда барои сопо, яъне ба маблағи 1 миллиону 143,660 сомонӣ ҷарима истонида шудааст ва ҳамаи онҳо ба муҳлати 5 сол аз суқи идораи воситаҳои нақлиёт маҳрум карда шуданд. ҳамзамон бо моддаи 336 қисми 1 барои аз тарафи шахси ҳуқуқи ронандагӣ надошта идора кардани воситаи нақлиёт ва моддаи 336 қисми 2 барои ба шахсе ки ҳуқуқи ронандагӣ надорад вогузоштани идораи воситаҳои нақлиёт 329 ҳолат ошкор карда шуда. аз 234 нафари онҳо ба маблағи 1 миллиону 197,055 сомонӣ ҷарима истонида шудааст. Соҳиби мошин ки? Тавотона? Шумо доверенность доред? Ваколатнома. Барои чӣ одам доред мошина? Барои ёд гирифтан додед? инчунин бо моддаи 337 бошад барои идора кардани воситаи нақлиёт аз тарафи шахсе ки ҳуқуқи ронандагӣ надорад ва дар ҳолати мастӣ қарор дорад. инчунин аз тарафи ин шахс барои идоракунӣ додани воситаи нақлиёт ва шахсе ки ҳуқуқи ронандагӣ надорад ва дар ҳолати мастӣ қарор дорад 53 ҳолат ошкор карда шуда. аз 30 нафари онҳо ба маблағи 481,210 сомонӣ ҷарима истонида шудааст. худ тасаввур намоед, агар маблағҳои супоридашударо чунин шаҳрвандон ба буҷаи оилавӣ сарф менамуданд, сатҳи зиндагии онҳо боз ҳам хубтар мешуд.